Хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигоҳбон бошад, обод ва сарбаланд бошед. Бародару апа Ухаро дар Нижни Нижегородской област, қишлоқиш Бирилакӣ ном дорад, Городецкий район. Хона ҳастад, 10 сотиқ замин дорад. Хона дар хона чӯбия. Шумо метавонед дар оҷо чорводорӣ кунед ё ки худтона барои прописка кунед. Нози барои прописка кардан 200-250 ҳазор рубле мегиранд. Постоянни прописка 200-250 ҳазор. Ауда 400 ҳазор дами хонара харед. худтона прописка кунед, аҳли олатон ҳам соҳиби хона мешавед, ҳам уже ахтон боварӣ мекунед ки ягон кас шуморо ай учёт намебурорад. Бисёри одамое ки прописка мемонанд, як рӯз мебинед ки ай учёт буровардан бечорара, ӯ бечора баъд ҷо кофта мегардад ки бо дакҷо хуша прописка кунад. Барои ҳамқа касе даркор боша 400 ҳазор рубле. ё ки метавонем ҳамун хонара бо ягон замин ё ки ягон хонаи вайрона дар тарафи Ҳисор, Варзоб, дар ин тарафҳо алиш кунем, ё ки ягон мошин гатӣ. Ина марҳамат кадоме ки чӣ варианте дорем. Ва касе ки билети самолёт даркор боша, тамоми рӯи замин, билети поезд фақат дуруни Россия, билети автобусам дуруни Россия. Номерои WhatsApp-и ма +7 910 486 676. WhatsApp дорум, имо дорум, Telegram дорум, Max дорум. Аллоҳ ҳаматон нигоҳбон бошад.